салом алейкум, бародари азиз. Имрӯз 18 марти соли 2025 ман бо ҳамроҳи додарам Анушервон дар суди Никулинский райони шаҳри Москва қарор дорем. Анушервон моҳи ноябри соли 2024 бинобар сабаби зиёда аз 180 рӯз дар Федератсияи Россия беҳуҷҷат гаштан запрет шудагӣ буд то соли 2027. Моҳи ноябр ба Никулинский райони суди шаҳри Москва муроҷиат кардем бо аризаи даъвогӣ. ана хушбахтона имрӯз 18 марти соли 2025 запрети Анушервон бекор карда шуд. Салом алейкум бародаро. Мана аки сангин ки омадем мо ҳоли дар суд қарор дорем. Ман запрет будам. Запрет ма кушодан. метавонед шумо муроҷиат кунед, кадом одамое ки документ надоранд, ҳуҷҷат надоранд, муроҷиат кунед, коротона буд мекунанд. ман худам мана боварӣ кардам, омадам дар суд ҳозир қарор дорем. кори ман буд шуд. виезда запрети ма кушоданд. раҳмат ба ҳаматон. саломат бошед. бародарои азиз, зимне ки ҳамин хел мушкилӣ пайдо шавад ба шумо ё ки ягон шиносотон, ошноҳотон ёру рафиқотон, хоҳиш мекардам ки ба тариқи қонунӣ бекор кардани ҳамин гуна мушкилотро бартараф карданаша ҳаракат кунед. аз роҳҳои ғайриқонунӣ иваз кардани номунасаб ё ин ки убур кардани сарҳади давлатии Федератсияи Россия аз Беларус худдорӣ кунед. роҳҳои қонуниш аст, ба роҳи қонунӣ бекор карданаша ҳаракат кунед. боқӣ худоҳофиз, саломат бошед.